اعضای مجلس ملی و وکلان Президенти Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон рӯзи 26 январ бо паёме ба парлумон, ҳукумат ва тамоми мардуми кишвар баромад кард. Раҳмон эълом дошт ки эпидемияи коронавирус дар Тоҷикистон шикаст хӯрдааст ва кишвар тавонистааст мушкилиҳои иқтисодиро бартараф намояд, менависад Настоящее время. Раҳмон изҳор дошт ки иқтисоди кишвар дар соли 2020 ба 4,5% афзуда, ҳаҷми маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ ба 82,5 миллиард сомонӣ расидааст. برای بهتر نمودن شرایط اجتماعی اهالی از 1 سپتامبر سال 2020 вай дар идома гуфт ки барои беҳтар кардани шароити иҷтимоии аҳолӣ аз 1 сентябри соли 2020 нафақа, музди меҳнати кормандони ташкилоту муассисаҳои буҷавӣ, стипендия ба 15%, музди меҳнати кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва хизматчиёни ҳарбӣ 10% ва нафақаи гурӯҳи маъюбони ба нигоҳу бинниёзманд ба 50% зиёд гардонида шудааст. Инчунин Раҳмон дар хусуси сифат ва сатҳи зиндагии аҳолии кишвар ҳарф зада, қайд кард ки дар ин масъала тамоюлҳои мусбӣ нигоҳ дошта мешавад. Аммо на ҳама бо чунин арзёбии мусбии вазъи иқтисодии Тоҷикистон розӣ буданд. Я вам скажу, например, такие цифры, которые привел президент страны о том, что на заре независимости, например, было 13 вузов. Собиқ муовини вазири иқтисодии Тоҷикистон Каримҷон Аҳмадов паёми Раҳмонро ба рӯзноманигорон чунин шарҳ дод: ман ин баромадро бо диққат тамошо карда, худро гӯё дар миёнаи солҳои 70-уми асри 20 дар анҷумани ҳизб ҳис кардам. Рақамҳои эълоншуда вазъи воқеиро инъикос намекунанд. гуфта мешавад ки рақамҳо дар кишвар нишон медиҳанд ки ҳама чиз муқаррарӣ аст. ман ба ин рақамҳо эътимод надорам. ба фикрам ин изҳорот бояд мисли изҳороти мағлуб кардани коронавирус баррасӣ карда шавад, зеро изҳоротҳои мазкур аз як тартиб мебошанд, гуфт иқтисоддон. масъалаи бисёр нозук ва муҳимро расондани ҳастанд. бояд қайд кард ки президент Раҳмон такрор ба такрор дар бораи баланд бардоштани сатҳи зиндагӣ дар кишвар изҳорот медиҳад, аммо вазъи воқеӣ боз ҳам бадтар мешавад. мувофиқи маълумоти ташкилоти USAID то моҳи июни соли 2020 тақрибан нисфи аҳолии Тоҷикистон зери хатти камбизоатӣ зиндагӣ мекунанд. фоизи занони камғизо номутаносиб зиёданд ва зиёда аз 30% кӯдакони то 5 сола аз қадпастӣ ранҷ мекашанд. Аммо чизе ки мисол буҷет боша, мада пулам ки боша, ман мекунам хонамда, духовкам ки боша, пулам боша, ам маҳсулотша мегирам, дар хона мекунам, мебарам ялави бозорда мефурӯшам. Надорам духовка, надорам мисол чеварам, надорам мошина. Зурум намерасад.